Салому алейкум, дӯстони азиз. Дар ин масъала гуфта шудааст, ки муодилаи расанда бар функсияи y равно x ҷамъи e дараҷаи минус dx-ро тартиб диҳед, ки ба хати рост y равно y баробар минус x параллел бошад. Якум биёед мо менависем муодилаи расанда бар функсияро. Формулаи муодилаи расанда мине y минуси y0, яъне ки y аз x 0 бугем, бигзор ин функсия дар нуқтаи x 0 расанда дорад. Баробари y штрих дар нуқтаи x 0 зарби x минуси x 0. Муодилаи хати расанда. Формулаи расанда. Акнун дар ин ҷо бояд ки ин хати рост ба хати рости y баробари минуси x параллел бошад. Чӣ маъне дорад ду хати рост параллел? Масалан, ду хати рост параллеланд. Якум хатмон y баробари ax плюси b бошад. Дуюм муодиламон агар cx плюси d бошад, ҳамин ду хати рост параллеланд дар вақте ки a баробари c бошад. Масалан, вақте графикша кашидем баён мешавад. Хулоса ин маъноеро дорад, ки коэффициенти x мо дар ин ҷо минуси 1, а коэффициенти x дар муодилаи аввала бошад y штрих дар точкаи x 0. Яъне ки y штрих мон дар точкаи x 0 мон бояд ки баробар ба минуси 1 бошад. Биёед ки ҳосилаи y-ка биёем. Y ҳосила баробар ба 1 ҷамъи e степени минуси dx зарби произведение e степени минуси dx минуси 2. Баробари минуси 1 бошад. Яъне ки 2 дараҷаш минуси 2x бояд ки баробари 2 бошад. Аз ин ҷо бармеояд ки s дараҷаи минуси 2x баробари 1. Инам мо метавонем нависем e дараҷаш 0. Яъне ки 2x баробари 0, аз ин ҷо бармеояд x баробари 0. Яъне ки муодилаи мо бар муодилаи y баробар минус x параллел мешавад фақат дар точкаи 0. Яъне ки x 0 мо баробар аст ба 0. Аз ин ҷо бармеояд y минуси y аз 0 мон баробар ба 0 ҷамъи e дараҷаш минуси 2 зарби 0 баробар аст ба 1. Баробари 1 ҷамъи 1 тарҳи y штрих мо минус 1 шуд, а x тарҳи 0 баробар шуд бар минус x плюс 1. Ин аст муодила параллел бар муодилаи дигари мо. Графикаш ин ва ин через марказ мегзарад. Ҷавоб минус x плюс 1. Саломат бошед, дӯстони азиз.